Салом алейкум бародарои азиз, тамошобинои канали Бобоҷон медиа. Апаву хуҳаро, падару модарои ҳар як шумо ма хоҳиш мекунам навори моро дастгирӣ кунен то охира тамошо кунен. Чӣ хеле ки названи видеоро диден, аблошкаша диден. Як бародари тоҷик хидмонай ана дамтари вазъиятай. Хоҳиш мекунам бародарои азиз, кадоми чанд қадаре метонен, маҷбуриам нестай. Просто ҳамин бародар мада муроҷиат кард, ман гуфтам гап нест акаҷон баҷони дилроӣ ки видеота ай даст момагирам мекунам. Ман аввал ҳамун нафарое ки ҳар як наворое ки ман мепартом одамои эҳтиёҷманда дастгирӣ мекунанд, ай ҳамаи шумо ман миннатдорам бародаро. Хоҳиш мекунам ҳамин бародарамни ана дабарш бошен, ҳамин палажени биброя. Оли ман медонам ки навора баъде ки мебинен одамое ки бигем ки пасти зиндагиро дидагӣ нестан, ин чиза намедонанд. Ман 100% оли медонам, мардуми хидмат ман медонам бисёриш чӣ хел феъл доранд. Оли менависонанд комментарияда ки эй ба ӯ тана туша девола бизани чапа мешава, намеrai кор кунӣ хидат. Оли ман медонам серравнои гапа меган, мега тани сия дори бира кор ку охир намедонад ки ӯ мардак чӣ проблема дорад. Видеоро то охира гӯш намекунад ки куаму чӣ мега, чӣ мушкилӣ дора. Сразу коммента менависонад ки ту қабузбалай намеrai хидат кор кунӣ. Ина эхе гапа ман медонам ки меган. Барои ҳамин аввал видеоро тамошо кун, хулосаша биброр, баъд комментарияда бинавис бародар. Аввал бинаму чӣ проблема дора. Хай кадоми хайр мекунад барои ӯ дунёи худаш мекунад. Ин чиз маҷбуриам нестай. Оли бо баъзеш менависонанд эй ҳамин муҳоҷирора хун шавнама киден, эй шумо гадоӣ мекунен. Охи бародар, якмаш ки ман гадоӣ мекунам барои бародари тоҷики хидам мекунам, ман барои кисаи хидам не. Ман илтимос мекунам ки ёрдамаш кунен. Значит ман мехоҳам ки ҳамин мушкилӣ биброя, ба ӯ хотир ман илтимос мекунам ёрдамаш кунен. Лишна ҳамин одаме ки хайр кунай ягон гапи безеб наменависонад. Барои ҳамин хоҳиш мекунам бародаро, кадомед ки метонен хайр кунен, кадомед ки наметонен гапҳои безеб нагӯен. боқӣ аллоҳ ҳаматан нигабон боша. Видеоро то охира тамошо кунед. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. бародарони азиз, апа хӯрон, ассалому алейкум. Акай Бобоҷон медиа, ассалому алейкум. Подписчикои Акай Бобоҷон медиа, ай шумо хоҳиш дорум, илтимос дорум, як проблема дорум, як вазъиятда задагиам, вазъияти вазбинда задагиам. мақсад мара чанд қа пеш Акай Бобоҷон видео карда буд барои бачаам, бача инвалид дорум. Акай бобои лангари видео карда буд мақсад барои бачаам, бача инвалид дорум. хай ёрдам карда буде. ҳазор раҳмат дар ҳаматон, барои дастгириятон ҳазор раҳмат. ҳозир дар як мушкилоти задагием ки як ҳафта пеш бача май балниса буровардам, документҳои худам тамом шудагӣ буд, рафтам граниса, омадам, патент гирифтам, патент алҳурид кардан. ана 10 рӯз срокам додан, 10 рӯз срокам буд шида. 5 июл буд. баъд аи як бародари узбек гуфт ки ман кор дорум, биё қадима бирем кор кунем дар шаҳри Москва. мо хестем рафтем шаҳри Москва, кор рафтем, Пермский район кор рафтем. як моҳ кор кардем, пули моро надод. 3 нафар будем, пули моро надод. як мардаки узбек ба ном Умед, ман дар шаҳри Резанам, ба ном Умед пули моро надод. фанд мон кард, дурӯғ мон кард, ганият мон кард, хулосаи гап пули моро надод. ай ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, илтимос мекунам бародаро, бояд рафтанам дар кор. якдум мушкилӣ дорам, ҳама мушкилиёма ҳал кунам насиб. иншоалло фарзанди инвалид дорам. ҳаматон уже ба хиёл медонем, мешиносед бобои лангари видео кардагия. ҳозир дар як ҷое ҳастам ки бародаро, 4 тараф деволу маҳкамай, дар маҳкамай. мақсад ба тириза қатӣ меёранд, ягон чӣ хурданиам бачаҳои ҳаминҷа ё камкам ёрдамам кардестай. мақсад ҳаминҷа буромаданам дар кор тӯли 10 рӯз мешавад ки дар ҳаминҷа ховам. мақсад фарзанди инвалид дорам, бояд ҳамиро як тарафа кунам. баъд мақсад равам, як
камтар мушкилӣ дорам. ай ҳаматон хоҳиш дорам, илтимос дорам, як дастгирӣ ёрдамам кунед. бахшиш зиёд ай ҳаматон мепурсам, вале мебинем меге ки бачаи бузбала ба марда ки намеrai кор намекунӣ, мақсад бира кор кун, талаб накун, бисёр меге ки гадогӣ накун. ма маҷбур шидам буромадам рӯи экран. бахшиш мепурсам ай ҳаматон. возможно нест ай ҳозир бубурам кор кунам. худо медоне ки вазъият чӣ хел безебай. ягон намо документ надорам. сурокам додагиам, депортам кардагиам, наметавонам берун буромада кор карда. яъдисе мушкилӣ доштам. ман мушкилиёмро як тарафа кунам, бихезам бирам айми шаҳри Россия. бахшиш зиёд мепурсам ай ҳаматон, бахшиш зиёд мепурсам. илтимос мекунам ай ҳаматон, ҳамин навора панк кунед, лайк монед, илтимос мекунам. кадоме ки зӯраш мераса ёрдам кунад, кадомеш ки зӯраш намераса, мақсад наметуна ёрдам карда, да ҳаққам дуо куна. илтимосам мекунам. гапҳои қабеҳ назанед, гапҳои қабеҳ назанед. илтимос ай ҳаматон мекунам. номерои телефонам 982 709 26 26 982 709 26 26. номерои картамам ба ҳамин ном мебарад. номерои картам ҳусейнҷон наимович меброяд. ай ҳаматон илтимос мекунам, хоҳиш мекунам, як дастгирӣ кунед, ёрдамам кунед. ай ҳаматон миннатдорам, ай ҳаматон 100% розӣ ҳастам ки дар бисёр пастию баландиҳои писарам дар бар омадед, дар бисёр вазъиятҳои вазмини писари ман дар бар омадед. ҳазор раҳмат ай ҳаматон ки акай бобоҷон видео кардагиак, бобои лангари видео кардагиак. мақсад ҳозир худам дар ин вазъият задагиам. илтимос мекунам як камтар ёрдам кунед, дастгирӣ кунед. бахшиш ай ҳаматон бахшиш мепурсам. гапҳои қабеҳ назанед. ҳамин мегӯям ки 100 доро бош, як рӯз не як рӯз мешканӣ. ягон гапе ки қабеҳ гуфта бошам, бахшиш зиёд. ҳамин канали акай бобоҷон медиаро илтимос мекунам лайк монед, подписация кунед. илтимос ҳамин навор паҳн шава, як касе ҳасте ки ин ба доди мо мерасида боша. бахшиш ай ҳаматон. аллоҳ ҳаматон нигаҳбон боша. ҳар ки ҷое боша худо нигаҳбонтон боша. дар мушкилӣ вазбинам, илтимос мекунам ай ҳаматон, дар мушкилиҳои вазбинам, кадоме бовар намекунад, ина бубина, ина ба ду чашмаш бубина. аллоҳ нигаҳбонтон боша, дар паноҳи худо бошед. ина бародарони азиз, ҷои хоҳи ман, ина дар инҷа хоҳам, кадоме дар шаҳри Резан боша, инҷа дидагия медона. ина калид, ина дар маҳкама. мақсад миёян ай триза мехоҳам падават мекунам, метиям. ина ҳамин ҷои хоҳи ман, ина ҳамин ҷои хоҳи ман, ина дар ҳамин ҷаям. мақсад ҳамин начальники ҳаминҷа намедонад ки ман дар ҳамин ҷаям. ина бародарони азиз, дар ҳамин ҷа ховам, дар ҳамин ҷа хурду хӯрокам меёрам, метиям. ҷои ховам ҳамин ҷа дар. илтимос мекунам ай ҳаматон дастгирӣ кунед, ёрдамам кунед. илтимос ай ҳаматон мекунам. ин ҷои хоҳи хидмат. ин ҷада ҷои хоҳи хидмат. ина триза қати меёрам, падават мекунам, лесница қати мерам, ита мегирам ай триза. илтимос мекунам ёрдам дастгирим кунед. илтимос ай ҳаматон мекунам бародарони азиз, хоҳарони азиз.